донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ яке аз маъруфтарин макони илму маърифат, бузургтарин маркази омода намудани мутахассисон, беҳтарин маъвои тарбиятгари насли наврас ва қавитарин маркази ташаккулдиҳандаи маънавиёти ҷавонон мебошад. фаъолияти донишгоҳ дар самти илмӣ, таълимӣ ва тарбиявӣ ба роҳ монда шуда, дар асоси сиёсати маорифпарваронаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, нақшаву барномаҳои Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ва қарорҳои Шӯрои олимони донишгоҳ татбиқ мешавад. шӯрои омӯзгорону кормандон ва ҳайати ёрирасони донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айниро 1155 нафар ташкил медиҳад, ки онҳо ҳамарӯза фаъолияти худро барои таълиму тарбияи насли оянда ба роҳ мондаанд. ин боргоҳи илму дониш дорои 14 факултет, 63 кафедра, 60 кафедраи тахассусӣ, 3 кафедраи умуми донишгоҳӣ, ки дар онҳо 766 нафар омӯзгор, аз ҷумла 363 нафар омӯзгори унвондор фаъолият менамоянд. теъдоди донишҷӯёни шакли таҳсили рӯзона ва фосилавӣ наздик ба 19 000 нафарро ташкил медиҳад. мавриди зикр аст, ки донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ дар заминаи сиёсати маорифпарваронаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъмини кадрҳои омӯзгорӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва касбӣ, аз ҷумла танҳо аз ҳисоби таҷрибаомӯзон 1839 нафар ва аз ҳисоби хатмкунандагони соли ҷорӣ 368 нафар, дар маҷмӯъ бештар аз 2200 нафарро ба муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ барои фаъолияти омӯзгорӣ сафарбар кардааст.